ҷараёни кишти картошка ва тадбирҳои фаровонрасолӣ дар ин самт пайваста дар мадди назари роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳр қарор дорад. дар ҳамин асос раиси шаҳр холиқзода абдухолиқ аз баъзи хоҷагоҳи деҳқонии ҷавони диҳоти халифасан ба амал оварда бо деҳқонони мутахассисон суҳбат дошт. ба рафти киш таваҷҷӯҳ кард. аз таъкидҳои президенти мамлакат муҳтарам эмомраҳмон дар самти таъмини амнияти озиқворӣ ёдовар шуд ва вазифа гузошт ки ҳар ваҷҳат замин бояд оқилона мавриди истифода қарор гирад. дар ҷараёни мулоқот мутахассиси соҳаи кишоварзӣ ҷонишини директори пойгоҳи таҷрибавии институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Диловар Лоҳзода оид ба истифодаи дорӯи зархимакатҳо дар мубориза бо ҳашароти зараррасон фикру мулозаи хешро баён дошт. баъдан раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ аз чанд мавзеъҳои кишти картошка дида намуда изҳор дошт ки имрӯз обу ҳаво барои суръатбахшидани корҳо мусоид аст ва ин омилро бояд самаранок истифода бурд. дар ҷараёни навбардорӣ мо бо истифода аз фурсати мувофиқ бо Диловар Лоҳзода ҳамсӯҳбат шудем. мушкили асосие ки имрӯзҳо деҳқонони картошкапарвар рӯбарӯ мешаванд, ин мубориза бар зидди ҳашаротҳо ҳаст. чӣ тавре ки дидед дар манзараи пешин картошки тухмӣ пеш аз шинондан ҳатман бо маводҳои заҳрдору коркард карда шаванд, зеро ки маводҳое ки ман дар дастам дорам, якеш гаучо супер мебошад. ин барои мубориза бар зидди гамбусаки каларадӣ, симкирмакҳо ва дигар ширинчаю дигар ҳашаротҳое ки дар оянда ба картошка зарар меоваранд, ин дорӯи пешгирикунанда аст. яъне ки агар ба 1 тонна картошки тухмӣ як ҳамин пачкаш 100 грамм мешавад, 100 граммаш агар ба 20 то 30 литр об маҳлул карда ба ҳамун картошка пошанд, то давраи гул ягон намуди ҳашаротҳо ба ин зироати мо зарар намерасонанд. барои ҳамин ҳам арзон меафтад, ҳам сабук ва ҳам вақту дасти корӣ хеле хеле сарфа мешавад. агар тасаввур кунед ки барои 1 гектар картошка агар гамбусаки каларадӣ ҳуҷум кунаду зарар орад, барои дору пошудан тақрибан 400 литр об мерад. ғайр аз ин атрофи то 500-600 сомонӣ дору бояд харид. ҳоло ки нархи ин доруи мо атрофи 50-55 сомонӣ аст, барои 1 тонна картошка басандагӣ мекунад. ҳам бо маблағи кам, бо меҳнати кам ва вақти сарфии вақтам мо аз ҳашаротҳо 1 тонна картошкаро эмин нигоҳ медорем. бартариаш дар он аст ки осонтар аст. барои 1 тонна картошка пошидан тақрибан 10-15 дақиқа вақт мерад. дар ҷамоати диҳоти халифасан барои вусъати корҳо ба киш омоданани заминҳо аз техникаи кишоварзӣ оқилона истифода мебаранд ва боварҳам доранд ки чунин масъулият ва муташаккилӣ ба иҷрои таъмини кишти картошка албатта мусоидат хоҳад кард. бо истифода аз фурсат ба назди кишоварзон омадани раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ ва таваҷҷӯҳ ба суръати корҳо ва болотар аз он маслиҳатҳои сунман ҷиҳати ислоҳи камбудиҳо ба деҳқонон рӯҳии нави меҳнатӣ мебахшад ва онҳо бовар доранд ки нақши кишти картошкаро дар соли равон, соли 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон сарбаландона иҷро хоҳанд кард.